همسایه‌ها چی میگن؟ وای شرمنده. در نزدیک خویش و تبار همسایه ها یک توی کنیم که مردم تا دیرگاه از یادشان نبرند. با خوبی بزید دیدی ها؟ چه؟ تو که قدم گپ زدیسی؟ ایمایم تا چه خیلی ما؟ با گپی مردم تر خوب کنینم چه خیلی میبینی ها؟ ای روی خلاصی نیست. روش است واسه تو میفهمی که چی خیلی گپی مردم حیاتی بسیاری آدم ها را میسوزن و از کجا وابستگی به گپی مردم پیدا میشه و از همه مهم چی خیلی از گپی مردم رهایی یافت. пеш ай видеоро сар кардан 15 секунд вақти шуморо мегирам. ин видео бо ёрии 1xbet сохта шуд. агар шумо шавқи шартгузорӣ дошта бошед, шумо метавонед ба ссилкаи дар комент буда бидурӯед, регистратсия кунед. бо давҷа агар промокоди бигидега бинависед $100 ба шумо бонус дода мешавад. мардум чӣ мегӯянд? вобастагӣ аз фикри мардум чӣ гуна? барои иро фаҳмидан пешаи ҳама ман ба шумо як мисол меорам ки ба ҳамаи шумо шинос бошад. вақте ки тӯй мекунем, тӯй барои шаҳри арӯс нест, тӯй барои мардум аст. як дисия рафтем. опа дар инҷа шаҳри арӯс гунаҳгорае ки хостаҳои мардума падару модар ба воситаи онҳо мекунанд. аҷоибан маросими шаҳри арӯсӣ бояд барои шаҳри арӯс бошад, на ин ки барои мардум. лек тӯя мо барои чӣ мекунем? барои хештаборо, ҳамсояҳо ва ким кадом одамони ношиносе ки 90% онҳоро шаҳри арӯс дар ҳаёти умраш надидагиаст. дар ҳамин ҳолат шаҳри арӯс чӣ эҳсосот доранд? шаҳри арӯс барои намоиш монда мешаванд. хештаборо, ҳамсояҳо ба онҳо нигоҳ карда танқид мекунанд. арӯс биниш калон, қадш паст, безеб ва ғайра. ҳамаи ҳамира арӯс сараш хам карда то тамошавии тӯя тоқат мекунад. муҳим нест ки шаҳри арӯс дар ин рӯз хурсанд, хушбахт бошанд. муҳим он ае ки ҳама хештаборо, ҳамсояҳо, шиносоро файрод кунем тӯйда, то ки ӯво омада зиёфат хӯрда раванд. ай ҳама ҷои ҷолибиш ҳамин ае ки ҳамаи одамо моро танқид мекунанд баъди тӯй. мо рафта ай банк пули маҳшара қарз мекунем барои тӯи пурдабдаба ки мардум бигӯянд тӯи фасони зур кард. лек чӣ хеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, агар 100 дастархонтон фасон бошад, чизи қимати пеши бозора бихарем, агар 100 тӯи фасон кунем, мардум камбудии шуморо ёфта шуморо танқид мекунанд. барои падару модар фарзанд муҳима ё ин ки ким кадом хештабор. мақсади тӯи пурдабдаба барои он ае ки мардум розӣ бошанд ё ин ки фарзанди шумо хурсанд бошад. маънои зиндагӣ и фарзанд аст. дуруст пас вақте шумо пир мешавед, фарзанд дар бари шумо месита, на ин ки мардум. тасаввур кунед бача баъди хатми мактаб ба Россия мерава кор кунед. 4-5 сол кор карда пул ҷамъ мекунад. ҳамаи ҳамин азобу дард барои чӣ буд? барои тӯй. мо то он дараҷае аз фикри мардум вобаста шудем ки маънои зиндагимон аз фикри мардум вобаста мекунад. барои фикри мардум падару модар фарзандошона, махсусан духтарора маҷбур мекунанд ки дар чӣ сахтиҳо тоқат кунанд. фикр намекунанд ки фарзанд саломатии рӯҳиву ҷисмониша аз даст метавад, ҳатто то худкушӣ оварда мерасонад. тасаввур кунед хоҳар ё апаи шумо ба шавҳар мебарояд, баъд аз 5-6 моҳ ҷудо мешавад. чӣ хеле мегӯем? бева мешавад. чӣ хеле гапи безеба? бева. обрӯи падару модар дар пеши мардум рехт. фарзандшон бева шуд, ай хонаи шавҳараш омад. духтаршон умуман қадр надорад дар пеши падару модар. ай пушти духтаршон саршон хам шуд дар пеши мардум, тоқат накард. муҳим нест ки фарзандшон барои чӣ айхонаи шуш омад, чӣ сахтиёра кашид, шояд шавҳараш вая мезад. муҳим он ае ки ӯ бева шуд. мардум мегӯянд духтари ӯ бева шуд, тоқат накард. безебии кор ҳамин ае ки ягон таи мо фикр намекунем ки ҳамин гапи мардум дар зиндагии мо ягон фоида намеорад. пеш аз оне ки ман ба шумо роҳи раҳоии вобастагӣ аз фикри мардума бугӯм, шумо бояд донед ки аз гиҷо пайдо мешавад. падару модароне ки мехоҳанд фарзандошон фикри шахсии худшона дошта бошанд, фикри худшона баён карда тавонанд, боварии фарзанд ба худ қавӣ бошад, онҳо доимо ба фарзандошон мегӯянд: аз ҳеҷ чиз натарс, озод бош. лек падару модароне ҳастанд ки боварии фарзанди худро мешикананд. онҳо ба фарзандонашон доимо мегӯянд: баланд наханд, ту чӣ ин қадар дод мезанӣ? одамо чӣ фикр мекунанд? наход чени бачаи ҳамсоя нашавӣ. наход чени бачаи ҳамсоя нашавӣ. боварӣ дорам 99% шумо ҳамин гапҳоро фаҳмидагин ай падару модаратон. ҳамаи ҳамин гапҳо дар сари кӯдак чоп мешавад ва дигар кӯдак фикри худша баён карда наметавонад.
дар ҳама ҳолат худша ба дигарон муқоиса мекунад. Ин фарзанд аз тарсе ки рӯгардонда нашавад, аз хатти кашидаи падару модар намебарояд. Як сабаби дигаре ҳам ҳаст. Аз ҳад зиёд дӯст доштани фарзанд. Суханое ҳастанд ки падару модар фикр мекунанд ин ба фоидаи фарзандшонад. Масалан, ана ин куртаро пӯш, ин тавр хубтар аст. Бачаҷон надав, ту ку писари хуб ҳастӣ. Ин ба ту дигар намезебад. Яъне падару модар фикри шахсии кӯдака намефаҳманд дар ин ҳолат. Ва ё фикри худшона чӣ хеле ки онҳо дуруст медонанд, маҷбур мекунанд ки кӯдакошон ҳамон кора кунанд. Ин ду ҳолат сабаб мешавад ки кӯдак дигар бе ёрии падару модар ягон кора иҷро карда наметавонад. Ин намуд кӯдакон вақте ба балоғат мерасанд, фикрронии онҳо иваз намешаванд. падару модар бо тарсу маҷбурӣ ба роҳи росте ки онҳо дуруст медонанд фарзандонашонро мебаранд ки ин роҳ кӯдакро намегузорад бо як таҷрибае калон шавад ки дар оянда худбаҳодиҳии ӯ қавӣ бошад, мустақил бошад, ҳама кори вазбинро ба дӯши худ гирифта тавонад. Аммо на танҳо оила метавонад ба худбаҳодиҳии паст ва тарс аз андешаи дигарон оварда расонад. Таҷрибаи осебпазире ки кӯдакро дар кӯдакистон масхара мекунад ё ин ки дар мактаб таҳқир мекунанд, инчунин метавонад боиси рушди вобастагии носолим аз баҳодиҳии дигарон гардад. Чӣ кор кунем ки дигар аз фикри мардум вобаста набошем? Як чира дарк кунем ки одамо бештар дар бораи худшон фикр мекунанд назар ба мо. Шояд ин фикр ба назар содда расад, лек дар асл одамо хела дар бораи мо кам фикр мекунанд. Ба шумо савол: чӣ қадар вақт шумо дар бораи дигарон фикр мекунед ва чӣ қадар вақти худона дар бораи оне сарф мекунед ки дигарон дар бораи шумо чӣ фикр мекунанд? Пешаи шумо дар ин савол ман худам ҷавоб медиҳам. Ай ҳама бисёртар мо дар бораи он фикр мекунем ки дигарон чӣ фикр мекунанд дар бораи мо. Чӣ гуфтам? ба фикрам ки фаҳмидин. Дар асл одамо бисёр фикр намекунанд дар бораи мо. Онҳо дар бисёр ҳолат реаксияи худшонро нишон медиҳанд. Мисол: Макс! Устод, ман набудам ку? Ҳама бало аз таги пои ту мехезад. Кани ба назди ман биё. Ана, донишҷӯи асри 21. Ту чӣ хел донишҷӯ, а? Устод бубахшед. Донишҷӯ ҳамин хел либос мепӯшад, а? Ин чӣ? Ин шим аст, устод? Ин чӣ хел шим аст, а? Инро аз кадом бомж талбида гирифти ту, а? дар ин ҳолат вақте Макса муаллим дар пеши ҳамкурсош пас мезанад, ҳамкурсош реаксияи худшона нишон медиҳанд. Баъд аз 10 дақиқа шармандагии Макс аз ёди ҳамаи ҳамин одамо мераванд. шумораи хела ками одамони наздик воқеан ба он аҳамият метиҳанд ки мо чӣ ҳис мекунем, чӣ фикр мекунем, чӣ гуна рафтор мекунем. Одамони бегуна дар он вақт моро аҳамият метиҳанд ки мо ба онҳо таҳдид мекунем ё ин ки фоида меёрем. Таҳдид кардан на танҳо зарари ҷисмонӣ метавонад бошад, инчунин вайрон кардани фикру ақидаҳои дигарон метавонад ба мо таҳдид кунад. Мисол: духтар мактаба тамом карда, шу накарду дохил шуд. То тамом кардани донишгоҳ, то ба шавҳар баромадани духтар дигарон ва таҳқир мекунанд. Духтар бо интихоби худ ба дигарон зарар нарасон, то ки ӯро дигаро таҳқир кунанд. Ӯро барои он таҳқир мекунанд ки рафтораш ба чаҳорчӯбаи андешаҳои дигарон мувофиқ нест. худбаҳодиҳии худро қавӣ кунед. худтона ба дигарон муқоиса накунед. ин стратегияи бемаъне, бефоида мебошад. мутаассифона ин як травмае аст ки ай кӯдакӣ, ай падару модармон мерос мондагие ба мо. худтона гӯш кардана ёд гиред. аҳамият диҳед ки ба шумо бисёртар чӣ писандаe. Мисол барои либосхарии шумо ҳамавақт ба шумо як рафиқ даркорае ки ба шумо бигӯяд ина чиз ба ту мезеба, иная бихар, и хубтарай. Ана шумо дӯстона нагирена то қаравен. Чизе ки ба шумо ҳақиқатан маъқулай, ҳавая гирен. Ба ҳамин рафторотон шумо оҳиста оҳиста мефаҳмед ки ба шумо дар ҳақиқат чӣ маъқулай, чӣ не. ба худтон савол тиҳед. Одамое ки гапҳои онҳоро гӯш мекунед, ба гуфтаҳое ва ё амал мекунед, ҳамин одамо дар ҳаёти шумо чӣ қадар муҳиманд? Агар муҳим набошанд, чӣ мешавад ки дигар ба гуфтаҳои онҳо амал накунед? ҳудудои худона ҳис кардана ёд гиред ва вайро муҳофизат кунед. Мисол, ягон дӯсте доре ки шуморо фақат масхара мекунад ва ҳамин кор ба шумо маъқул нест. Як рӯз шумо рафта чотка ба ӯ мегӯед ки Ушке кашидагӣ фучидагӣ ту на ганда обрӯ на мужикҳоро резондагӣ
Ира фромӯш накунам, рана познам, статья 414 стили чорғонам, мемонумат, лома мезам дам кунчат лабай мега. гӯш ки ҳамин корот мада маъқул нест, дига ҳамин гапора мада нагӯ. Ба ҳамин коротон чотка шумо границаҳои худтона мемонед. Шумо намегзоред ки чизе ки ба шумо маъқул нест дигарро ба нисбати шумо кунанд. Вобастагӣ аз фикри мардум метавонад барои мо бад бошад, лек ин маънои ӯро надорад ки шумо дигар фикри ягон каса ба назар нагиред, ягон каса гӯш накунед. гӯш кардан ва ба назар гирифтани фикри ақидаҳои калонсолон ва одамоне ки ба мо наздиканд як чизи нормале. шумо инчунин набояд танқиди одамоне ки дар соҳаи шумо хубтаранд рад кунед. рад кардани коршиносе ки дар соҳаи шумо хубай ва метавонад ба шумо фоидаи калон биёрад, ин як беақлия. аммо ҳамеша чизе ки мо мешунавем бояд филтр кунем. як чизи дигар тасаввур кунед, шумо мирден, баъди 10-15 рӯз аёди ҳама мебуроен беғазай падару модар. дар ҷои кортон як одами нав меёванд, арӯстон шу карда меравад, ҷурӯи хунитон ҷурӯи нав пайдо мекунад ва баъди 15-20 рӯз как будто дар зиндагии одамоне ки қатишон мешиштену мехестен умуман набуден. аёди ҳама мебуроен беғазай падару модар. барои ҳамин чӣ коре ки шумо дар махулаи ҳаму кора кунед. ай фикри шахсии худ натарсен. фикри мардум як тарсе аст ки мо наметавонем фикрҳои шахсии худмона баён кунем. коре ки ба мо писандай кунем ва зиндагие ки ба мо писандай зиндагӣ кунем. оё шумо ба фикри мардум вобаста ҳастед? ҳама фикру ақидаҳои худро оид ба ин мавзӯъ дар комментария баён кунед. дар бораи кадом мавзӯъ шумо мехостед ки дар видеои оянда суҳбат кунем? ва дар охир Каждое утро говорите это 5 фраз. Я лучший. Я могу справиться сам. Бог всегда со мной. Сегодня мой день. Я победитель. Говорили, говорят. Ты тоже лучше. Буду говорить. Не сдавайся. К черту чужим мнениям. Я победитель.